тамошобинони азиз салом, хуш омадед ба канали мо. хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доред. иҷада ози бинеда намин намуд сюртико, яъне ки намин намуд костюмои турира ма мехоҳам шумода нишон тиҳам. анаи дарозтаракош бинед қафош турай. Дарозтаракоша 180 фурухтаистиян дар бозор, дар корвон. И якум дарвозаи корвонда, якум рияда. Якум дарвоза аз тарафи пажаркай. 180 сомон дарозош ва инаи намудоша бинед, инош калтатаракан. анаи костюмош чанд намудай, рангошам ҳар хела бинед, материалшонам хеле ваяй тункака ғафс нест. дӯстони азиз, ин намудош боша 150 сомон, 140 сомон. марҳамат ба касе ки писанд аст, кадом ранге ки ба шумо лозим аст омада метавонед ки аз анами корвон якум дарвоза ҳамин намудора дарёфт кунед. якум рияд ана тамошо кунед. бисёр рангои ҳархела дора. ино барои анамин тирамоҳу баҳоран. ин намуд костюмо истеҳсоли Бишкек, Қирғизистон. дӯстони азиз, ана ин намудош бошанд дарозан бинед. беостиншам будай, костюмча буринам будай. ино дарозош 180, костюмчош 160 сомон, 150 сомон. иҷада дӯстони азиз, инчунин ана ин намуд костюмо фурӯхта мешава. материалш вилураю, баъд ранги анамин зардузи кардагиай. бинед чӣ хел нақшҳои ҳархела дора. 90 сомонӣ. марҳамат касое ки харидор ҳастанд, омада аз наздик бинанд ва бо савдогар мисол нарх наво кунанд, баъд сипас харидорӣ намоянд. размеро ҳамашон размерошон аз размери 44 то размери 50 доранд. бинед чӣ хел духтагиай. чӣ хеле гуфтум ранги анамин зардузи барин кардагиай. и тарафшам ҳамин нархай. ино шалакай ғафстаракан. наи клетка будагиёш 80, 90 ҳамхе нарх доранд. баъд анаи намудо ҳастанд. иям вайш материалаш ҳамхе вилурборинай. нархошон ҳамхе 80 сомон, 90 сомон, камакак дарозтараш 90 сомонай, камакак дигар кӯтоҳтараш боша 80 сомонӣ. аз ин тараф ана инора назар кунед. дар ин ҷо бобинед. ина иноям костюмои аллакай вайшон сифатшон дигатаракай, баъд материалшонам ғафстаракай. нархҳои ино боша тамошобинони азиз 150 сомон. иноиш боша ана мебинед остин калта шамами 150 сомаяй. тамошобинони азиз, инчунин ман мехоҳам ба шумо халатҳои туркиро камакак нишон диҳам ва нархошона гап занам. халатҳои туркӣ ҳаст, ҳар хелара вай доранд, нархҳо доранд. аз 300 сомон оғоз мешавад халати туркӣ худаш. баъзеҳои анамино бинед, ино бурук надоранд баъзеҳош ва алоҳида шумо метавонед бурукошона, буруки сиёҳ катишон харидорӣ намуда якҷоя намоед. ино аз 300 сомон оғоз мешавад, баъдан бо 350, 400 сомон. баъд халатҳои Бишкек ҳастай. халатҳои Бишкек аманамихе 250 сомон, 200 сомон ва 180 сомон ҳаст. бо инчунин ҳаст халатҳои Узбекистон ки нархошон 150 сомон, 180 сомон ҳамхе нарх дорад. халатҳои бамбук. дар видеоҳои оянда бори нав ки омад бо ма ба шумо омада пурратар абзор мекунам, нишон метиҳам дар бораи ҳамин халатҳо. мисол туркиш чанд сумай, Бишкекиш чӣ хелай чанд сумай ҳамин халатҳора. баъдан метавонед ки худтон омада харидорӣ кунед. ана марҳамат. и дар дуюм дарвозаи корвон тарафи обтовӣ сеюм рядашда ҳамин чизоро ба навор гирифтагиям. ана касое ки хоҳишманданд
метавонанд омада иҷада бисёрай халато интихоби васеъ дора омада харидорӣ кунанд. дар иҷа дӯстони азиз мехоҳам ман ҳамин намуд чорни принтсоро шумода нишон тиҳам ва нархошона гап занам. ин намуд чорни принтсо ҳар хела нарх дора. 250 сомона дора, 300 сомона дора, бо ҳаст 220 сомона. ана марҳамат тамошо кунед. И поён ҳамаш 250 сомона ошай. агар ёд дошта бошед дӯстони азиз, дар видеоҳои пешина, дар видеои намедонам 3-4 видео пештарак ман шумода ҳамин чорни принтсои 500 сомонаям нишон дода будам, чорни принтсои 1500 сомонаям пешниҳод карда будам. ана ози ана ду чорни принтсе ки дар болои сирху ана вай зард, ана вайё дӯстони азиз нархошон 500 сомониян. марҳамат дутаи аввалаш. дигарош бошам хеле нархҳои 250 сомон доранд, 220 сомон доранд ва бо 300 сомон. инҷа дар инчунин ана ин намуд вайё. ана мин намуд материалҳо ҳастай. ғафсакан гулои хушрӯ доранд. ҳозир аз наздик нишон метим бинед. гулошон намерава. марҳамат. ино ҳамин як либосаш 250 сомон, 280 сомон, 300 сомон ҳамин хел нарх доштай. марҳамат бинед. и сорти якумаш. ҷада тамошобинони азиз, ман хостам ана комбахтора шумода нишон тиҳам. якчанд комбахт астае ки нархошон 300-350 сомон, 280 сомонай. ана марҳамат бинед. дар анамин боло кабутай, ана коричневиай, ино нархошон намехелай. баъд ана вай дождике ки вай сиёҳаю вай дора, блески бирӯзовӣ дора. вай як либосаш 850 сомонай. ана ин намуд аднатониё ҳастай. ино якум сортан. як либосаш 500 сомон дӯстони азиз. агар касое ки хоҳишманданд метавонанд ки омада аз анами корвон сеюм дарвоза якум ряд ҳамин чизора бинанд ва нарх наво карда харидорӣ кунанд. даставка надорем. мо ҳамихе нархҳоро шумода гуфтаистам ки тақрибан ақаллан донед ки чӣ нархай. мисол ана ин намудобо ҳастай. ино 180 сомон, 200 сомон либосаш чанд намудаша доранд. комбахто иноам комбахтои хушрӯванд. се ранг дора. баъд иҷада бо 150 сомона ана ин намуд вайё ҳастай. резинкое ки ҳозир биромадагиай. ина ин намудаш ҳастай. либосаш 150 сомон будай. рости ман ин нуқтаи савдора навдидестам. ин тарафо ягон бор видео кардагӣ набудам аз сеюм дарвозаи корвон. имрӯз ман аввалин бор гӯем ҳамин нуқтаи савдора ба навор гирифтаистаму нархҳои анами матоъоша ба шумо пешниҳод кардистам. анамин ное ки ҳозир ҳамаш пешниҳоди шумояй ҳамаш 150 сомонаян. чӣ хеле ки ба мо гуфтанд ино бо сифати нақшай ваяй вайиш хушрӯвай шерстшаям хеле воскшаям хеле хушрӯвай ира гуфтанд. ҳамин фурӯшандо бо хучун медонанд. ана тамошобинони азиз 1500 сомона хамелёне ки ҳамаш нигинай. дер боз подписчикони мо пурсон шуда буданд ки ягон материали қиматӣ нишон тиҳед. марҳамат иҷада ҳаминҷа як нуқтаи савдо будай. дар иҷа анамин намуд хамелён 1500 сомон як либосаш. баъд атласҳо ҳастай дӯстони азиз. атласҳоям ҳар хеласт. амин вайш либосаш ҳаст 300 сомона, 250 сомона, 400 сомона. на марҳамат тамошо кунед. тақрибан нархошама гап мезанам ки шумо донед. тақрибан ҳамин умумӣ карда нархоша гап мезанам ки шумо тақрибан нарх навора фаҳмед. дӯстони азиз
ба касе ки лозим аст баъдан метавонанд омада аз якум дарвозаи корвон дуюм ряд ялакай мешавад харидорӣ кунанд. дар инҷа комбахтҳо ҳастанд. комбахтҳо намин вай доранд. Дизайнерски нигина ороиш додагиян дизайнерски нигинакати. Бинед ҷоҷо намхе глуда нигиначиндагиян. И комбахтҳо дӯстони азиз 400 сомони либосаш. касое ки мехоҳанд баъдан метавонанд ки аз наздик омада интихоб кунанд. хулоса тамошобинони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. Сарбаланду хонаобод